дар пайравӣ аз амалҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи нақшачорабиниҳои 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мардуми созандаи ободкори шаҳру диёти Исфара ба вусъати корҳои ободонию созандагӣ камари ҳиммат бастанд. дар ин раванд сокинони деҳаи хоҷии аъло низ ба пешвози ҷашни таърихӣ дар корҳои ободониву созандагӣ саҳми арзанда гузошта бо дастгирии ҷалби соҳибкорон барои ободонии маҳал ҷаҳду талош карда истоданд. аз ҷумла бо ташаббусу иқдомоти созандаи мардум, саҳмгузории соҳибкорони ватандӯсту саховатпеша ва саъю кӯшишу саҳми сокинони ободкори деҳа таъмиру азнавсозӣ ва мунфаш кардани зиёда аз 3 километр роҳи деҳа бо маром идома дорад. паёмҳои ҷаноби олиро дастгирӣ карда бар ободии деҳа меҳнат карда истодем. мана ҳозир дар ҳамин муддати кӯтоҳ зиёда аз 3 километр роҳҳои марказии деҳаи хоҷи аъло бо ташаббуси ҷавонон ва дастгирии ҷавонони деҳа, соҳибкорон, инчунин муҳоҷирони меҳнатӣ мунфаш карда шуда истодааст. ин як ободӣ. боз дар оянда ободиҳо дар пеш аст. ҷидду ҷаҳд дорем, ғайрат мекунем ки боз барои ободии деҳа кӯшиш намоем. боиси қаноатмандист ки соҳибкорони эҳсонкору мардуми ободгари деҳаи хоҷии аъло ҷавобан ба ғамхориҳои рӯзафзуни роҳбарияти давлату ҳукумат корҳои созандагию ободониро дар деҳаи худ аҳлона вусъат мебахшанд. ба муносибати 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз дар саросари ҷумҳурии тоҷикистон корҳои ободкорию созандагӣ идома дорад. дар ҳамин радиф мардуми деҳаи хоҷии аъло таи як моҳи охир чандин лоиҳаи бисёр бузурги тақдирсоза роҳандозӣ карда, аз он ҷумла мунфаршкунии роҳҳои деҳаи хоҷии аъло ки тақрибан 3 километрро ташкил мекунад. ин бисёр боиси хушнудист. аслан гирет ин ҳама иқдомҳои созандагӣ аз ҷаноби олӣ бармеояд ки мавқеи давлати пешвои миллати мо муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз аз ҷамоатҳои ворӯх чорку деҳаи хоҷии аъло то дарвоз, бадахшон, зарафшон дар ҳама ҷо корҳои ободонӣ идома дорад ки боиси хушнудӣ ҳамин мост. ман ҳамчун бо ифтихор мегӯям ки ин иқдом ба он асос гузошт ки ҷавонони деҳаи хоҷии аъло бо дуои муйсавиёни деҳа чандин лоиҳаҳои хуба роҳандозӣ кард, аз он ҷумла мунфаршкунии роҳҳо, дуюм таъмини оби мактаби миёнаи таҳсилоти умумӣ бо оби полезӣ, оби мушокӣ ва ҳамчун дар доираи лоиҳаи каси ҳазор лоиҳаи дастгирии ҷомеа дар деҳа боғчаи бачагони бисёр хубу замониро сохта қариб ки ба анҷом расонида истоданд. ин корҳо мо рӯз ба рӯз моҳ ба моҳ идома ёфта истодааст, суръат гирифта истодааст. боиси бисёр сарфарозист ки соҳибкорони худи деҳаи хоҷии аъло муйсавиёдо бознишастаҳо умад саросар чӣ марду чӣ зан иқдом нигро дастгирӣ карда истод. дар корҳои мунфаршкунӣ техникаву таҷҳизот ва кормандони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ваҳдат 2018-и шаҳри хуҷанд бо таҷҳизоту техника ва қувваи корӣ амалӣ гардида истодааст. онҳо ният доранд баҳри сифатан иҷро намудани корҳо мусоидат намоянд.